Майн Томас Рид. Савори бесар. романи Савори бесар яке аз шоҳасарҳои адабиёти ҷаҳонӣ мебошад, ки бо аксар забонҳои рӯи олам тарҷума шуда, борҳо бо тиражҳои хеле калон нашр шудааст ва то имрӯз қадр ва манзилати худро гум накардааст. умедворем ки шумо аз мутолиаи ин асари мазкур бо далерию шуҷоатмандӣ, ишқи поку муҳаббати самимӣ, ҳамчунин аз рашку ҳасад, хиёнаткорӣ, номардиву куштор ва дигар хислатҳои инсонӣ шинос мешавед. ғалабаи ҳақиқат ва ба висолрасии дилдодагон хеле диққатҷалбкунанда ва шавқангез гуфта шудааст. дар миёнаҳои асри 19 дар даштҳои Техас саворе пайдо шуд, ки сар надошт ва ҳар бинандаро, хоҳ инсон бошад, хоҳ ҳайвон, ба тарсу ҳарос меовард. дар китоби мазкур ҳодисаву воқеаҳои ба Савори бесар ва атрофиёнаш дахлдор баён карда мешавад. плантатор Вудли Пойндекстер соҳибмулк бо аҳли оилааш, духтараш Луиза, писараш Генри ва ҷиянаш Касси Колхаун бо ҳамроҳии ғуломон ва молу мулкаш, ки ба 10 фургон бор карда шуда буданд, аз штати Луизиана ба Техас кӯчида меомад. онҳо дар даште ки алафҳояш сӯхта буданд роҳро гум мекунанд ва чӣ кардану ба кадом тараф рафтанро надониста ҳайрон мемонанд. дар ҳамин лаҳзаи душвор Савори бо аспи бодпояш ба ёрии онҳо мерасад ва ба онҳо роҳро нишон медиҳад. ҳамчунин аз тӯфони сахте ки дар даштҳои Техас баъзан шуда меистоданд, онҳоро наҷот медиҳад. дар ҳамин ҷой чашми Луиза ва ҷавоне ки онҳоро наҷот дода буд меафтад ва якбора аз ёфтани қаҳрамони орзуи ҳавасҳои дилангези ҷавонияш мафтуни ин ҷавон мешавад. ҷавон бошад ҷамоли хеле зебову дилрабои духтарро дида, ӯ ҳам дар дил ошиқ мешавад. плантатор баъди кӯчида омаданаш дар мулки наваш барои гирду атроф плантаторон ва ҳамсояҳо зиёфате ташкил мекунад. дар ин зиёфат аз тарафи Морис Ҷералд, ки ӯро ҳама Морис Мустангери ирландӣ меноманд, яъне шикорчии аспони ваҳшӣ, ба Луиза аспи хеле зебои гулибодон тӯҳфа карда мешавад. Кин оташи рашку ҳасади аммабачааш Касси Колхаунро аланга мезанонад. ба Луиза аммабачааш Касси Колхаун низ ошиқи шайдо буд, вале духтар ишқи ӯро рад намуда ба ӯ нафрат дошт. ҳисси бадбинии Касси ба авҷи олӣ мерасад. меҳмонхонаҳои Техас зотан чун ҳамаи меҳмонхонаҳои Штатҳои Муттаҳидаи Америка дар як вақт ҳам хизмати биржагиро ба ҷо меоранд ва ҳам клубро. ҳамчунин дар ин ҷо майхона ва барҳо ҷои дӯстдоштӣ, мулоқот ва истироҳат мебошанд, ки дар ҳамин меҳмонхона ҷой гирифтанд. ҳар рӯз дар ин майхонаҳо афсарони қалъа, плантаторҳо, ки дар ҳамсоягӣ истиқомат доштанд, маркетангҳо, ки ба мол таъминкунандагон, қаллобон ва одамони касбу корашон номуайян паси ҳам ба ин майхона мезаномданд. ҳар кадоми онҳо рост ба пеши пешдӯкон мерафтанд, нӯшокии дӯстдоштии худро фармуда, баъд рафта ба ягон маърака ҳамроҳ мешуданд. Морис Ҷералд низ барои дамгирӣ ба ин меҳмонхона рафт ва ба худ вискию об фармуда дар ҳамон ҷой ба нӯшидан сарф кард. дар ҳамин вақт ба назди ӯ Касси Колхаун меояд ва ӯ ҳам барои ҳама ро зиёфат намудан ба майхӯрӣ таклиф мекунад. вале Колхаун тасодуфан ё худ қасдан
аз қафои ҷамоӣ таклифкардааш истода худро дар паҳлӯи Морис Ҷералд дид, ки осуда дар як тараф истода вискию об менӯшид ва сигор мекашид. ҳардушон ҳам гӯё якдигарро намедиданд. як қадаҳ гӯям стаканро ба рӯи пешдӯкон гирифта бо овози баланд гуфт: колхаун. гӯед, ҷавоб доданд якчанд овоз. зинда бод Америка барои америкоён ва дафт бод ҳамаи он касоне ки аз дигар ҷойҳо омаданд, хусусан ирландиҳои лаънатӣ. колхаун ин қадаи таҳқиромезро гуфта қадами қафо гузошт ва мустангерро, ки навакак стаканро ба лаб наздик бурда буд, бо оринҷ тела дод. виски лапида аз стакан ба куртаи мустангер рехт. оё ин тасодуфӣ буд? ин кор, ки ба он қадаҳ илова карда шуда буд, фақат қасдан ва пешакӣ дониста карда шуданаш мумкин буд. ҳама мунтазир буданд, ки ҳамин дам Морис ба ҷафокор дар меафтад. онҳо аз рафтори мустангер маъюс шуда дар тааҷҷуб монда буданд. баъзеҳо ҳатто фикр мекарданд, ки ӯ ба таҳқир хомӯшона тоб меорад. чандин зиёд маътал нашуданд. тамоми воқеаи рӯйдода, аз ҷумла пиширкучур, беш аз 20 сония тӯл накашид. пас аз ин амалиёт сар шуд. дурусттараш, суханоне шунда шуданд, ки онҳо дебоча буданд. ман ирландиям, рӯймолчаро ба кисааш гузошта гуфт мустангер. ҷавоб хеле оддӣ ва дермонда ба назар менамуд, вале ҳама моҳияти онро фаҳмиданд. агар шикорчии аспони ваҳшӣ аз бинии каси колхаун дошта мекашид ҳам, аз ин рафтори вай равшантар намегардид, ки даъват қабул карда шудааст. танҳо мухтасаргапӣ нияти ҷиддии таҳқирдидаро таъкид мекард. шумо таҳқиромозона пурсид колхаун ва ба тарафи ӯ баргашта даст ба миён гузошт. шумо ирландӣ? нахот, ман ҳеҷ гумон намекардам, ки шумо ирландӣ бошед. назар бар сару либос ва гулдӯзии куртаатон ман шуморо мексикоӣ мегуфтам. ба сару либоси ман коратон чӣ, мистер колхаун? вале модоме ки ба куртаи ман виски рехтед, иҷозат диҳед ман ҳам ба шумо ҳамин тавр ҷавоб гардонам ва оҳари куртаи шуморо шӯям. мустангер баробари гуфтани ин суханон стаканро ба даст гирифт ва то колхаун рӯй гардондан виски боқимондаро ба рӯи ӯ пошид, ки аз ин колхаун сахт сулфида атса задан гирифт ва ин боиси дилхушии аксарияти ҳозирон гардид. баъди ин Морис Ҷералд ва каси колхаун дар дуэл ҷанг мекунанд. Морис дар дуэл рақиби худро мағлуб менамояд ва каси колхаун аз Морис Ҷералд урз мепурсад. Морис дар меҳмонхона хоб рафта табобат мегирад ва пас аз камтар беҳтар шуданаш худаш ба асп ба хонаи табиб меравад. дар роҳ ки аз паҳлӯи асиенди Касса дел Корво мегузашт, бо Луиза Пойндексер вомехӯрад. онҳо пас аз суҳбати дуру дароз ишқу муҳаббаташонро ба якдигар баён мекунанд. баъд аз ин Морис бо Луиза бо ҳамдигар пинҳонӣ вомехӯранд. онҳо дар нисфишабӣ дар боғи назди хонаи Луиза чандин бор мулоқот карда ба ҳам рози ниёз мегӯянд ва ишқварзӣ мекунанд. аз ин ишқварзии онҳо аммабачааш капитан Касси колхаун хабардор шуда додари Луизаро, Генриро аз хоб бедор карда мефармояд, ки рафта хоҳарашро аз шармандагӣ нигоҳ дорад. Луиза ва Морис бехабар аз ин бо якдигар савгандҳои ошиқона хӯрда розу ниёз мекарданд. азизам, фардо шабона боз вомехӯрем. фардо шаб агар метавонистам ба ту мегуфтам, ки ҳам фардо ҳам пасфардо ва боз вомехӯрем. азизи ман, хош, сабабаш чӣ? чаро инро гуфта наметавонӣ? фардо пагоҳӣ ман ба аламо меравам. ҳам ту, магар ин зарур аст? савол ҳамчун сарзаниш беихтиёрона садо дод. ҳар бор вақте ки Луиза зикри кулбаи хилвати дар аламо бударо мешунид, дар дилаш ким чӣ гуна эҳсоси ногувор бедор мешуд. дар бораи чӣ? ӯро дар он ҷо меҳмоннавозона пешвоз гирифта буданд. мисли он ки бо оздид метавонист яке аз ёддоштҳои дилписандтарини ҳаёти ӯ мегардад, вале ин ҳамин тавр набуд. дар ҳақиқат ба он ҷо рафтанам зарур туро дар он ҷо мунтазирам. фақат хизматгорам Фелим. умедворам, ки ба вай ҳеҷ ҳодиса рӯй надодааст. ман ӯро 10 рӯз пештар ҳанӯз то овози ҳиндуҳо ба он ҷо фиристода будам. фақат Фелим, дигар ҳеҷ кас не? рост мегӯӣ Морис.
азизам, маро фиреб наде. Як худаш гуфтими? чаро онро мепурсӣ Луиза? сабабашро гуфта наметавонам. баъзан фикрҳое ба дилам меояд ки агар иқрор мешудам аз шарм мемурдам. натарс, ҳарчи ки дар дил дорӣ ба ман гӯй. ман гапи аз ту пинҳо мекардагӣ надорам. хуш гап зан ҷони ман. ту инро мехоҳӣ Морис? албатта мехоҳам. боварӣ дорам ки тамоми дудилогиҳои туро бартараф мекунам. охир ягон кас аз мулоқотҳои мо бохабар шавад ба он ҳар хел тадбироти бад медиҳад. бинобар ҳамин ман ба аламо меравам. барои дар он ҷо мондан фақат як-ду рӯза. танҳо барои ҳамин ки чизу чораҳоямро ғун дорам ва бо дашт охирин бор хайрхуш кунам. ҳам ту зоҳиран ту тааҷҷуб мекунӣ. не, фақат шак дорам. ман мақсади туро намефаҳмам ва шояд ҳеҷ гоҳ ин ба ман муяссар нагардад. вале охир дар ин ҷо чӣ ҷои намефаҳмидагӣ дорад? ман ба қарори муҳиме омадам ва медонам ки вақти онро ба ту гӯям, ту маро мебахшӣ. туро бубахшам Морис? барои чӣ? барои он ки ман сиррамро ба ту накушодам. ман он каси ту фикр мекардагӣ нестам. вале охир ҳамон хеле ки ҳастӣ. ба назарам менамоӣ наҷиб, далер, зебо, одами ғайриоддӣ. оҳ Морис, агар медонистӣ ки ту чӣ тавр барои ман азиз ҳастӣ ва ман чӣ тавр туро дӯст медорам. ҷонакам, аз ман зиёдтар не. вале ба хотири бахту саодат мо бояд ба ҷудоӣ тандем. ба ҷудоӣ? ҳа, барои дилораи ман. вале ин ҷудоӣ дурудароз нахоҳад гашт. чанд вақт? ба муддате ки пароход уқёнуси Атлантикро дусара шино кунад. як умрку? вале барои чӣ? ба ватанам, ба Ирландия, ба мамлакате ки худат медонӣ дар ин ҷо ба он нафрат доранд. ҳатман сафар карданам лозим. ҳамаш шуда 20 соат пеш аз он ҷо мактуби муҳим мегирифтам. ба ман шитоби ба он ҷо рафтан дорам ва умедворам ки баробари баргаштан ба падари мағрури ту исбот мекунам ки мустангери камбағал ки дили духтари ӯро рабудааст. оё ман онро рабудам Луиза? магар ҳоҷати пурсиданат ҳаст? ту медонӣ ки дили бечораи маро рабудӣ ва ҳеҷ гоҳ аз қайди ин асорат халосӣ надорад. ба ман ханда накун Морис. ман ягон канизаки камтарини туам. Морис ва Луиза бехабар ишқварзии худро давом медоданд. Генри ки ба ӯ каси тапонча ва корди худо дода буд, тозон ба назди хоҳараш Луиза ва Морис Ҷералд меояд. ӯ ба Морис суханҳои сахту қабеҳ мегӯяд. палиди мурдор, хоҳарамро аз оғӯши ҳаромат сар диҳ. Луиза як тарафист. ман ӯро қурбони як тир кунам. як тарафист хоҳаракам, як тарафист. агар Луиза ба гапи додараш гӯш меандохт, Морис Ҷералд дар як мижза барҳам задан эҳтимол аз дунё чашм мепӯшид. фақат дар ҳамон сурат ӯ аз марг наҷот ёфта метавонист ки агар ба Генри даст мебардошт. ба он маҳорате ки мустангер тапончаи худро кор фаҳмида метавонист, ӯ ба аввалин шуда тир холӣ кардан фурсат меёфт. Морис мустангер ба ҷои он ки тапончаро аз ғилоф барорад ё умуман чораи сӯхта худро мудофиа кунад, саъе намуда худро аз оғӯши духтар ки ҳамоно ба вай ҷасп шуда меистод раҳо кардан шуд. ӯ танҳо аз ҷони Луиза дар ҳарос буд. Луиза медонист ки Морис намепаронад, фақат Генриро нигоҳ доштан лозим. гурез ба мустангер фарёд заду ва кӯшиш мекард додарашро ки қаҳру ғазабаш ба авҷи аъло расида буд нигоҳ дорад. Генри ғафлату гумроҳ мебошад. ман ҳамаашро ба ӯ фаҳмонда медиҳам. тезтар бош Морис, зудтар ҷонатро халос кун. Генри Пойндекстер, гуфт ҷавони ирландӣ ки аллакай ба гапи Луиза сари итоат хам кардани буд. шумо беҳуда нафаҳмида маро разили нобакор мешуморед. вақт диҳед ман исбот мекунам ки хоҳари шумо назар ба падараш, додараш ё бачаи амааш дили маро дурусттар фаҳмида будааст. агар пас аз 6 моҳ шумо эътимод ҳосил накунед ки ман сазовори боварии ӯ ишқу муҳаббати Луиза мебошам, метавонед маро баробари аввалин вохӯрӣ ҳамчун коёти тарсончае ки аз рӯ ба рӯятон мебарондааст паронда кушед. ҳоло дар паноҳи худо. Генри ба суханони мустангер гӯш карда барои аз дасти хоҳараш раҳонамудан зӯру талошро камтар мекард. эҳтимол мерафт ки дастони хоҳараш аз дастони вай дида пурқувваттар буданд. Морис баргашта ба дашт меравад. додарам, нисбат ба вай беинсофӣ кардӣ. ба гапам бовар кун. ин корат аз рӯи инсоф не. ҳамин ки мустангер аз назар ғоиб гардид, фарёд зад Луиза. оҳ азизам Генри, агар медонистӣ ки ӯ чӣ хел
ҷавони наҷиб аст. ӯ ба қасди озурдани ман ҳеҷ гоҳ нияти бад накардааст. Навакак ӯ ба ман гуфт ки барои пешгирии ғайбати мардум чӣ кор кардани аст. Додарам, ба гапам бовар кун. ӯ одами одамшаванда аст. вале ҳар кас ки набошад, ҳатто аз мардуми авом бошад ҳам, ки ту ҳамин тавр мепиндорӣ, ман ӯро дӯст надошта наметавонам. Луиза, росташро ба ман гӯй. чӣ тавре ки ба худат гап мезада бошӣ, ҳамон тавр ба ман гап зан. ҳар он чӣ ки ман дар ин ҷо бо чашми худ дидам ва аз суханони ту шунидам, бештар фаҳмидам, ки ту ӯро дӯст медорӣ. гӯй ки ӯ аз меҳру муҳаббати ту, зудбоворонии ту суистеъмол накардааст. Не, ба ҷонат қасам, ӯ аз ҳад зиёд наҷиб аст. чаро ту Генри ӯро ноҳақ таҳқир кардӣ? ман ӯро таҳқир кардам? ҳа Генри, дағалона, беадолатона. ман тайёрам ки аз ӯ урз пурсам. ман ӯро дарёб карда барои тунхоҳиам аз вай урз мепурсам. агар апа рост гӯӣ, ман бояд ин корро кунам. ман фавран ба ӯ расида мегирам. охир ту медонӣ ки бо як дидан ӯ ба ман маъқул шуда буд. ҳоло Луизи азиз, ман туро то хона гусел мекунам. ба хонаат раву хоб кун. ман бошам фавран аз пасаш ба меҳмонхона меравам. шояд ҳоло дар ҳамон ҷо бошад. барои дағалиам то аз вай урз напурсам, дилам ором намегирад. Генро дар роҳи хона эҳтиёткорона аз бағили хоҳараш дошта мебурд. ӯ аз кардаи худ пушаймон буд ва аз қаҳру ғазабаш осоре намонда буд. ҷавон бо ҳамин мақсад ва асиенда мешитобид, ки дарҳол ба дунболи мустангер равон гардида урз хоҳад ва ки дар сари ғазаб бегуноҳ ӯро ранҷонид. чун додару хоҳар ба хона рамуданд, шахси сеюм, ки то ин вақт пинҳонӣ аз байни буттаҳо меомад, рост хест ва ба зинапои сангӣ аз паси онҳо равона шуд. ӯ аммабачаи онҳо Касси Колхаун буд. ӯ ҳам қасд кард ки аз паси мустангер равад. ахмақ, пас ту ӯро раҳо кардӣ? Вақте ки ҷавон наздик шуд, ғулғул кард капитан. корду тапончаамро инҷо де. ин бозишаҳо зеби дастони нозуки ту не. чара мувофиқи гуфтаи ман онҳоро ба кор набурдӣ? ин масхарабозӣ барои чӣ? ҳа, дар ҳақиқат ҳам масхарабозӣ кардам, оромона гуфт ҷавон. инро ман медонам. ман одами дурустро дағалона ва ноҳақ таҳқир кардам. ба куҷо меравӣ? аз паси Морис Мустангер, ки барои рафтори ношоистаам аз ӯ урз пурсам. рафтори ношоистаам? ҳа, ту албатта шӯхӣ мекунӣ. не, ман тамоман ҷиддӣ мегӯям. биё ҳамроҳ меравем ва ту худат инро ба чашман мебинӣ. дар он сурат ман боз як бори дигар мегӯям, ки ту дар ҳақиқат девонӣ, ахмақӣ. на фақат девона, балки аблаҳи рафта истодагӣ ҳастӣ. бачаи амма, ту касси, ту чандон баодоб нестӣ. агарчи пас аз он ки худам гуфтам, гапҳои сахти туро бо майли тамом мебахшам. шояд ягон вақт ту ҳам аз ман ибрат гирифта барои дағалият урз бипурсӣ. ҷавони асил ин суханонро гуфта ҷаста ба асп савор шуд ва аз дарвозаи асиенда баромад. ана ҳамон шаб пас Генри гум мешавад. пагоҳӣ аспаш танҳо ба таки дарвозаи Касса дел Корво бармегардад, ки хунолуд буд. отреди калони пайгирон, шикорчиён, соҳибмулкҳо ба ҷустуҷӯ мераванд. аз рӯи нақли баъзе шахсон Морис Мустангерро қотили Генри ҳисоб карда барои ёфтан ва ҷазо додан ба суроғи кулбаи ӯ мераванд. дар роҳи дашт кулмаки хунро мебинанд, вале изҳоро пурра омӯхта наметавонанд. рӯзи дигар онҳо бо савории бесар вомехӯранд. дӯсти хонадони Поиндексерҳо, ки бо Морис Ҷералд низ дӯст буд, шикорчии пир Зебулон Стум аз ин воқеа огоҳ шуда худаш ба дашт меравад ва ба кулбаи Морис рафта дар он ҷо мактубчае, ки Морис ба хунаш навишта ба гардани саг баста буд, ба даст мегирад, мехонад ва ба ёрӣ сари вақт рафта ҷавонро аз чанголи паланг наҷот медиҳад. отреди саворон, ки ба кофтукови Морис Мустангер омада буданд, мехоҳанд Морисро ба қатл расонанд, дар ҳолате ки Морис беҳушу беёд буд. Касси Колхаун бо тарафдоронаш мехоҳанд ки ба далелҳои дурӯғу бофта ва беасос ӯро ба дор кашанд. хушбахтона ишқи поку муҳаббати самимонии Луиза ва далерию шуҷоатмандии шикорчии пир Зебулон Стумп Морис Ҷералдро аз марги ногузир раҳо мекунанд. Зеб Стумп худаш ҳамаи изҳоро санҷида, пайҳоро омӯхта ба бегуноҳии ҷавонро барои исбот кардан ҳама далелҳоро ба даст меорад. баъд аз ин дар посёлка суди ҳақиқӣ барпо мегардад
ва савории бесарро дошта меоранд. аз рӯи шаҳодати Зебулон Стумп ва баёноти Морис Ҷералд оиди куштори Генри маълум гардид ки қотил ин Касси Колхаун будааст. суди Техас ҳамаи инро муайян намуд, вале дар лаҳзаи охир Касси мегурезад. аз тарафи Морис Ҷералд ки озод шуда буд ва Зебулон Стумп Касси Колхаун дошта ба назди раиси суд ва вакилони даъво баргардонда оварда мешавад. Касси дар сухани охиринаш гуноҳро пурра ба гарданаш мегирад ва иштибоҳан куштани тағоибатчаашро ба аҳли издиҳом мефаҳмонад. дар охири суханҳояш тапончаро бароварда ду тир мепаронад, яке ба тарафи Морис Мустангер ва дигаре ба худаш. ду кас рӯйнокӣ чунон ба ҳамдигар наздик меафтанд ки сарҳои онҳо қариб ба ҳамдигар мерасад. яке аз онҳо Морис Ҷералд Мустангер, дигараш Касси Колхаун, капитани мустаъфӣ мебошад. издиҳом онҳоро иҳота мекунад. ҳама фикр мекунанд ки ҳардуяшон кушта шуданд. дар миёни хомӯшии пуршиддат садои фарёди зане баланд мегардад ки он аз ғаму андӯҳи илоҷнопазир чунон пур мебошад ки гӯё дилаш пора пора гардид. хушбахтона маълум гардид ки фақат худкушӣ рӯй дода, ҳабиби ӯ зинда аст. луиза дар сояи дарахти булути азим истода маҳз ҳамин эҳсосро аз сар мегузоранд. ҳатто ғаму андӯҳ ки воқеаҳои фоҷиаангези рӯзҳои охир боиси он гарда буданд, шодиро пахш карда натавонистанд ва барои ин кораш духтари ҷавонро кӣ маҳкум мекунад? фақат ман не, ва агар самимӣ бошед шумо ҳам не. вақте ӯ фаҳмид ки ҷони ҳабибаш дар амон мондааст, шодии духтар дучанд гардид. дасти қотил нарарзид. ӯ ба ин боварӣ дошт, набошад вай тапончаро ба чаккааш намебурд ва кулангро намекашид. ӯ ба дили Морис Ҷералд нишон гирифта тир холӣ кард ва агар он ба медальён тӯҳфаи Луиза намерасид, онро сурох мекард. тир ба медальён бархӯрда аз он ҷаст ва чапағалат рафта яке аз тамошобинонро ярадор кард. дарду ғами аз сар гузарондааш кибру ғурури беасоси плантатори пирро шикаста буд. ӯ акнун ба муқобили издивоҷи духтараш ба шахси дилхоҳаш не намегуфт, агарчи рости гап ваҷҳе барои муқобилат набуд. домоди вай Морис Мустангери номаълум не, балки баронети ирландӣ сер Морис Ҷералд шуда буд. мақому мартаба дар Техас ҳеҷ қадр надорад. ба ин худи Морис ҳам аҳамият намедод, вале маълум гардид ки вай соҳиби молу давлати бисёре будааст. баронетҳои Ирландия чӣ чизҳое ки надоранд, соҳиби сарвати ба андоза калоне ки мулки Касса дел Корворо ки дар вақташ Вудли Пойндексер аз меросхӯри Касси Колхаун ба гарав гирифта буд, харида бигирад. маълум шуд ки Касси Колхаун аллакай зан гирифта будааст ва молу чизаш ба писараш гузашт ки дар Орлеани нав зиндагонӣ мекард. луиза ва Морис Ҷералд пас аз тӯй ба саёҳати Европа баромаданд. онҳо ба тамошои ватани Морис рафтанд, вале боз ба Техас ба асиендаи Касса дел Корво баргаштанд. аз байн 10 сол гузашт. дар ин муддат дар Техас ва хусусан дар қарияҳои Леона ва Нуэсис тағйиротҳои калон рӯй доданд. дар он ҷойҳое ки пеш пешазорони касбгузар воқеъ гарда буданд, плантатсияҳои нав пайдо шуданд. дар он ҷойҳое ки дар даштҳои ёбоӣ як вақтҳо галаи мустангҳо чарида мегаштанд, шаҳрҳо қомат рост карданд. шумо акнун исм ва исмҳои нави ҷуғрофиро мешунед, вале асиендаи қадимии Касса дел Корво номи пештарии худро нигоҳ медорад. шумо дар он ҷо одамони шиносатонро пайдо мекунед. соҳиби асиенда яке аз зеботарин мардони Техас, зани ӯ яке аз хушрӯйтарин занони ин кишвар мебошад. ҳам ин ва ҳам вай ҳанӯз ҷавонанд. шумо дар ин ҷо пирамарди сарсафеди зоҳиран асилзода, хеле меҳрубон ва хушчақчақро мебинед. ӯ шуморо ба назди коралҳо мебарад, чорваро ба шумо нишон медиҳад ва бо ифтихор дар бораи галаи аспон ки дар чарогоҳҳои плантатсия чарида мегарданд нақл мекунад. вале беш аз ҳама аз духтари худ бонуи асиенда, аз 6 кӯдаки хурдсоли зебои ӯ мефахрад ки онҳо худро ба вай ҷазб карда ӯро бобо мегӯянд. ҳангоми дар Касса дел Корво меҳмон шуданатон, шумо эҳтимол порчаҳои қиссаи пурасрорро шунавед ки қариб афсона шуданд. хизматгорон не нагуфта онро бо тамом аз аввал то бо охир, лекин фақат пичиростзанон ба шумо нақл мекунанд. ин мавзӯи мамнӯъ мебошад. он боиси ёддоштҳои ҳузновари соҳибони асиенда мегардад. ин қиссаи савории
بهتر می باشد. با دقتتان رحمت. این بود نقل مختصری رمانی سواری بهتر. امیدوارم که شما کتاب را با پررگی خوانده از آن حلاوت و بهره میگیرید. سلامت باشید.